салом алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Якти лайк мезанед, подписатсия фаромӯш накунед. бародарҷон, ҳам якотон азми кору ки мондо нушта гаштами бародарои меам кумади 40 сотиқ боғ ошомдат фурӯшӣ. 10 беғз дарахти калонашай, як 10 беғ дига дарахтои майда чӯйдаҳай. ана боғ дар чилгазӣ аканал поён бародаро. нарха 37 000 сомон ҷои шудаш бародаро. ана ин дута мобайни калон. ана ин ба 4 қатор ниҳол карда мешавад. ин дарози 236 метр. 236 метр. 4 қатор ниҳол карда мешавад. ниҳол мекунам гӯя 4 қатор ниҳол карда мешавад. ёни бели як 200 та ниҳол мебаравад точно. обаш сари об. пастяни обаш ҳай, ягон камбудиш нест. кай хоҳед мисол пурсидаам меро бошам оба мегиред. ягон камбудиш не масъалаи обба. агар худшон ҳисаби боғошон бисёр якти худшон танҳо амака дига боғошон бисёр ин ба нигоҳ карда натониста хай мефурӯшам тосиям. агар харидори аниқ бошта мана номери экрана номери ман ҳай. телефон кунтон ман бурда нишон медиҳам. ҷоша условиҳоша ҳама ҷоша нишон додааст. камбудиҳоша чизе будигоша ҳамаша мефаҳмонам. мана маъқул шавад иншоалло боғаи шумо мешавад ки харидор бошад. нархаш 37 000 сомон, 40 сотиқ. 10 беғ дарахти калонаша. 10 беғ дарахти калонаша мондагиш майда чӯйда. 1 сола, 2 сола, 3 сола, 4 сола. ин дарахтҳо. ин фақат қатори зандоли барои дарахт хушнашад. қатори зандоли бо монда гашти бо тага сафед тархи гапои назанто. обаш бемалол. обаш ба гарантия, обаш бемалол. барои ҳамин телефон кунтон, поделисия фаромӯш накунтон, подписатсия фаромӯш накунтон. барои дастгири ҳар розотон як ҷон ташаккур. мо миннатдор бародаро.